дар асоси қарори истоди ҷумҳуриявӣ оид ба пешгирӣ аз пахшшавии бемории сироятии коронавирус аз санаи 20 июни соли 2020 ошхонаҳо тарабхонаҳо ба фаъолият оғоз намуданд. Оё аз тарафи роҳбарони масъулияти тарабхонаҳо талаботи беҳдоштӣ дар соатҳои баргузории тӯи арӯсиву домодӣ риоя карда мешавад? Гурӯҳи эҷоди телевизиони Симо аз тарабхонаи Меҳр ва Меҳру Муҳаббат дидан намуданд. Ногуфта намонад ки тӯи хонадоршавӣ бо иштироки 100 нафар даъватшудагон иҷозат дода шудааст. Дар тарабхонаи Меҳр шахсони даъватшудагон бо ниқоб ҳозир шуданд. Кормандони тарабхонаи Меҳр меҳмононро бо андешидани тадбирҳои пешгирӣ аз бемории сироятии COVID-19 истиқбол гирифтанд. Дигар аз иштирокчиёни маърака низ аз ҷумла соҳибмаърака ҳофизон бо ниқоби муҳофизатӣ дар чорабинӣ ширкат дошта масофаи байни ҳамдигарро риоя менамуданд. Дар тарабхонаи Меҳру Муҳаббат пешхизматҳо ба мизоҷон бо риояи талаботи гигиениву санитарӣ хизмат расониданд. Боварӣ дорем ки сокинони шаҳру деҳоти Панҷакент Минбатҳам бобати ташкил ва дар чорчӯбаи қонунҳои амалкунандаи Ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор намудани маъракаҳо масъулият эҳсос менамоянд. Гузориши Дилшода Ҳалимова ва Хайём Ҷӯраев аз тарабхонаи Меҳр ва Меҳру Муҳаббат.